баъди барқарории муносибатҳои дипломатӣ дар санаи 27 апрели соли 1992 робитаҳо миёни Тоҷикистон ва Корея дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, мубодилаи инсонӣ ва дигар соҳаҳо мунтазам рушд ёфта истоданд. умед аст ки бо сайу талошҳои муштараки ҷонибҳо робитаҳои ҳасанаи ду кишвар минбаъд низ дар маҷрои рушду тавсеа идомаи нек пайдо карда, натиҷаҳои самарабахш ба бор хоҳанд овард. омӯзиши забони кореягӣ дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии Тоҷикистон аз соли 2004 ин ҷониб оғоз гардида то имрӯз шумораи зиёди донишҷӯён ихтисоси забони кореягиро хатм намуданд. дар се муассисаи таҳсилоти олии касбии Тоҷикистон айни ҳол забони кореягӣ таълим дода шуда, муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон бо муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Корея санадҳои гуногуни ҳамкорӣ ба имзо расониданд. сафорати ҷумҳурии Корея дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо маркази маорифи Корея дар толори донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода викторинаи Kyuzen Korea 2025-ро баргузор намуд. дар викторина солҳо дар мавриди таъриху фарҳанг ва забони кӯриёӣ ба донишҷӯён пешниҳод карда шуд. викторина дар ду марҳила доир шуда, ғолиби марҳилаи минтақавӣ як нафар барои иштирок дар марҳилаи ниҳоӣ ки моҳи сентябри соли ҷорӣ дар Корея баргузор мегардад, рохат пайдо намуд. дар ин викторина ҳудуди 300 нафар ҷавонони синни аз 18 сола боло иштирок намуданд. тебқи шартҳои викторина иштирокчиён бояд дар бораи забон, таърих, фарҳанг ва мардуми Корея маълумот дошта бошанд. масъалаи тавсеаи омӯзиши забони кореягӣ мавриди таваҷҷӯҳи ҳукуматдорони ду кишвар Тоҷикистону Корея қарор дорад. дар маърифатгоҳи мо дар радифи он ки омӯзиши забони кореягӣ ба тарзи дилхоҳ роҳандозӣ шудааст, ҳамзамон маркази фарҳангии Корея фаъолият дорад ки барои рушд ва омӯзиши ин забон мусоидат хоҳад кард. айни замон ҳамкориҳои судманд дар доираи додугирифти академӣ байни донишгоҳи байналмилалии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода, донишгоҳи Кангнам ва Ёнкунги Кореяи Ҷанубӣ аз соли 2011, созишнома байни донишгоҳи байналмилалии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода ва донишгоҳи Кимёнги Кореяи Ҷанубӣ соли 2013 ва созишнома байни донишгоҳи забонҳои Тоҷикистон ва донишгоҳи Кемҷони Кореяи Ҷанубӣ ба роҳ монда шудааст. муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои судманди кишварҳо асрҳои мухталифи мавриди таваҷҷӯҳи тарафайнро фаро гирифта, имрӯз дар марҳилаи рушди устувори худ қарор доранд. баъди барқарории муносибатҳои дипломатӣ миёни ин ду кишвар, робитаҳо дар соҳаҳои иқтисодӣ, фарҳангӣ, мубодилаи инсонӣ ва дигар соҳаҳо мунтазам рушд ёфта истоданд. барномаи рангини фарҳангӣ анҷомбахши викторина гардид.